қисми чоруми ҳикояти подшоҳи Хӯросон ва духтари барзахи бозаргон. малика аз омадани шоҳ воқиф шуда бо ходимони хеш истиқбол намуд. алқисса миқдори 1 фарсанг омада пояндозҳои зарину бирешумин андохт. курдоншоҳ бо аркони давлат рӯи пояндозҳо қадам ниҳода дар боргоҳи малика расид. билохир дар боргоҳи малика даромада бар болои маснадҳову қолинҳо бинишаст ва фотиҳа аз барои зиёдии умр ва ҳашами малика хонданд. дар ҳол малика фармуд чанд миқдор ҷавоҳиру зар оварда нисори қудуми курдоншоҳ гардониданд. баъд хонҳои мурассаъ оварда дар пеши шоҳ ва аркони давлати ӯ гузоштанд ва дар даруни ҳар хон 70 гуна таоми лазизу латиф буд. курдоншоҳу вазирони ӯ бо ин ҳама асбобу таҷаммули малика таҳсину офаринҳо карданд ва курдоншоҳ даст ба таом бурда бо аркони давлат танаввул менамуд ва мегуфтанд: боракалло ба эътиқоду ихлоси малика. алқисса малика аз ҷои худ бархосту гуфт: эй шоҳ, хазинадоронро фармоед ҳамаи ин ҷавоҳиру зарҳоро бурда дар хазинаи шоҳи ҷаҳонпаноҳӣ дохил созад. дар ҳол курдоншоҳ ба ҷониби вазир нигоҳе карда гуфт: эй вазир, бояд ки ин ҳама ҷавоҳиру зарҳоро бурда дар хазина дохил кунед. вазир аз ҷои худ бархоста бо чанд хизматгор дари хазоинро кушода дид ки ҳамаи он зару ҷавоҳирот ба сурати мору каждум шуда ба ҷониби вазиру рафиқони ӯ ангеза карданд. вазир мутаҳҳир шуда ба хизмати шоҳ омаду гуфт: эй шоҳи олам ва эй султони бокарам, ҳамаи он зарҳо ба сурати мору каждум шуда қасди моён мекунанд ва моён аз ин тилисмот мутаҳҳиру мутааҷҷиб шудем. шоҳ гуфт: гузоред зарҳоро ба ҳоли хеш. курдоншоҳ ба ҷониби малика нигоҳе карда гуфт: эй малика, ҳамаи ин корҳо меҳрубонии ҳақ аст. дар бораи ту ва барои насиби ту ин зарҳоро бо ин тилисм гузоштаанд. ҳеҷ касро ин хазоин дар тасарруф нест. мо ҳам инҳоро ба шумо бахшидем. ҳар чӣ муроди дили шумо бошад, ҳамон кунед. малика аз ҷои худ бархоста гуфт: эй шоҳ, агар ҳукми олампаноҳ шавад, ин хазоин ба мустаҳиқон ва ба мусофирон эҳсон намоем. бояд ки ҳеҷ аҳаде дар ин боб музоҳими ман нашавад. курдоншоҳ гуфт: ихтиёр мард турост, ба тавре ки хоҳӣ бахшӣ. алқисса муддати 7 шабонарӯз ба рӯи шоҳ ҷашне ороста, шоҳ ва аркони давлатро хурраму хурсанд гардонид. баъд аз 7 шабонарӯз курдоншоҳ бо аркони давлат аз шаҳри малика баромада қатъи манзил ва тайи мароҳил карда дохили боргоҳи худ гардид. малика моҳе 4 маротиба ба хизмати курдоншоҳ омада ва курдоншоҳ дар бораи малика марҳамату меҳрубонии аз худ афзун менамуд. алқисса малика дар шаҳри худ низ сарои олӣ бино карда ва барои мусофирону ғарибон ороста гардонид. мусофирону ғарибонро паноҳ дода бо обу таом шафқат мекард ва агар мустаҳиқ ва бебизоате будӣ, ҳар чиз заруру сим медод ва агар ғаниву соҳибдавлате мебуд,
зиёфатҳои хубу олӣ мекард. валекин ҳусну ҷамолу саховати ӯ ба тамоми олам мунташир шуда, ки ба қарибии шаҳри Хуросон духтари барзахи бузаргон шаҳру сарое барои мусофирон бино кардааст. шоҳи Хуросон ӯро духтари худ хонда ва ӯро ном Малика Ҳуснбону будааст. ихтиёри шавҳар намекардааст ва ҳар шахсе, ки ба макони ӯ равад, бо зару сим аз дунё бениёз ва мустағнӣ мегардонидааст ва дар тамоми олам назиру мисол надорад. ходимону мулозимони ӯ ба мисли он соҳибдиёнату мурувват буданд ва ин ҳама авсофи Малика дар мулкҳо ва диёрҳо расида, ҳамаи мардумон орзуи дидани ҷамоли Малика ва саховати ӯ мекарданд. ровиён чунин ривоят карданд, ки дар шаҳри Хоразм подшоҳе буд, номи ӯ Мунаввар, ва ӯро писари 22-солае буд, бисёр хубу соҳибҷамол, ва иёми ӯро Шаҳзода Мунир гуфтанд. яъне номи ӯро Шаҳзода Мунир мегуфтанд. Шаҳзода Мунир низ авсофи ҷамоли бокамоли Ҳуснбонуро шунида, ғоибона ошиқи рӯи ӯ гардид ва ба хизмати худ сураткаше дошт. дар боби сураткашӣ ягонаи замон ва нодири даврон буд. дар ҳол фармуд, ки сураткашро биёранд. мулозимон рафта сураткашро оварданд. шаҳзода гуфт: эй мусаввир, ба қарибии Хуросон шаҳре будааст, номи он Ҳуснобод, ва дар он шаҳр духтаре будааст соҳибҷамол ва соҳибсаховат. ӯ духтархонди подшоҳи Хуросон буда ва он шаҳрро худи он духтар бино карда будааст. метавонӣ, ки рафта сурати ӯро кашида дар назди ман биёрӣ. мусаввир гуфт: фармонбардорам. алқисса пораи харҷии роҳ ба мусаввир дода, ба ҷониби шаҳри Ҳуснобод равона гардониданд. мусаввир роҳи Ҳуснободро тай карда, баъд аз 3 моҳ дохил дар шаҳри Ҳуснобод гардид ва дар сарои мусофирон рафта қарор гирифт. дар ҳол мулозимони Малика дар назди мусаввир чандин алвон таом оварда гузоштанд. мусаввир обу таомро хӯрда, дар ҳаққи Малика дуои хайре кард. субҳу шом хизматгорони Малика дар назди мусаввир обу таом меоварданд ва дар бораи мусаввир муруввати бисёр мекарданд. алқисса бадин минвол чанд рӯз гузашт. рӯзе аз рӯзҳо мусаввир ба хизмат рафта, Маликаро мулозимат намуд ва гуфт: эй Маликаи олам, мехоҳам, ки ба шумо навкар шавам ва бақияи умри худро дар хизмати шумо гузаронам. Малика гуфт: ҳунари ту чист? мусаввир гуфт: ҳунари сураткашӣ дорам. моҳро дар паси парда сурат мекашам. Малика гуфт: эй мулозимон, бояд ин мусаввирро яке аз худҳо дониста эъзозу икроми ӯро ба ҷо биёред. баъд аз чанд рӯз ба хотири Малика расид, ки мусаввирро фармоям сурати маро бикашад. боз ба хотираш расонид, ки рӯй ба ӯ намудан аз рӯи маслиҳат нест ва дар дили худ андешаҳо мекард ва тадбири ин корро мехост. алқисса рӯзе мусаввирро талабида аз паси парда гуфт: эй мусаввир, сурати маро бикаш, то ман бидонам, ки қавли туву гуфтори ту рост аст ё на. мусаввир гуфт: фармонбардорам, ҷаноби Малика бар болои бом баромада,
дар даруни зарфи об назар андозанд. малика хуб аст гуфта дар зери бом ташти об гузошт ва аз болои бом дар даруни зарфи об назари худро андохт. мусаввир аз даруни зарфи об сурати маликаро нақш карда гирифт ва дар хилватхонаи худ аз рӯи он сурати дигаре кашида, якеро худ нигоҳ дошт ва якеро ба хизмати малика фиристод. дар ҳол малика оина талабида дар баробари рӯи худ ниҳод. яке бар рӯи худ ва яке ба нақши мусаввир назар карда дид ки мусаввир заррае хато накарда ва ҳамаро ҷо ба ҷо нақш кашидааст. малика аз ҳунари мусаввир хушҳол шуда инъому эҳсони билониҳоя ба ӯ бахшид. мусаввир аз ваҷҳи дунё мустағнӣ ва бениёз гардид ва бо ин ҳимату саховати малика таҳсину офарин мекард. ва аз ин кору кирдор чанд рӯз гузашта буд. мусаввирро ба хотир расид ки аз барои хизмати шаҳзода Мунир омада будам. он хизмат ҳосил шуд. акнун дар ин ҷо бисёр истодан аз рӯи маслиҳат нест. аз малика ҷавоб гирифта ба хизмати шаҳзода бояд рафт. пас омада ба хизмати малика арз карда гуфт: эй моҳи олам, каминаро рухсат шавад рафта фарзандону вобастагони худро биёрам. малика гуфт: эй мусаввир, зудтар биё. мусаввир аз хизмати малика баромада ба ҷониби Хоразм раҳсипор шуд. баъд аз муддате қатъи манзил ва тайи мароҳил карда ба мулозимати шаҳзода Мунир расид. шаҳзода гуфт: эй мусаввир, сурати маликаро овардӣ? дар ҳол мусаввир аз бағали худ суратро бароварда ба дасти шаҳзода дод. назари шаҳзода ба сурат афтода буд ки беҳуш шуда бар замин афтод. дар ҳол хизматгорон уду амбар ба димоғи шаҳзода доштанд. баъд аз муддате ба ҳуш омада сари худро бардошт ва дар дили худ муқаррар кард ки либоси қаландарӣ пӯшида бе иҷозати падару модар ба тарафи шаҳри Ҳуснобод хоҳам рафт. кадом аст ки аз дар ноумед шавад. алқисса гирьяву зорикунон ба ҷониби шаҳри Ҳуснобод роҳӣ гардид. баъд аз чанд рӯз дар шаҳри Ҳуснобод ба хизмати малика дар расид. дар ҳол хизматгорони малика шаҳзодаро дар корвонсарой бурда дар макони олӣ нишониданд. ба фармоиши малика чандин алвон таом дар назди шаҳзода ҳозир карданд. шаҳзода даст ба таом бурда ба сурати тамом тановул менамуд. алассабоҳ хизматгорон пораи зари сурх оварда дар пеши шаҳзода ниҳоданд ва гуфтанд: эй шоҳи қаландарон, ин зарро сардори мо яъне малика фиристодааст. бояд ки ин зарро гирифта харҷи роҳи худ намоӣ. шаҳзода зарро қабул накард. ин кирдори шаҳзодаро хизматгорон ба мулозимати малика расониданд ва гуфтанд: эй моҳи олам, қаландаре дар корвонсаро фуруд омада муддати чанд рӯз аст обу таом дода хушҳол гардонидем. имрӯз бо фармоиши шумо пораи зари сурх ба ӯ додем, вале ӯ нагирифт. малика гуфт: эй ҳоҷибон, рафта он қаландари бадрӯзиро ба назди ман биёред. дар ҳол ҳоҷибон шаҳзодаро ба хизмати малика ҳозир карданд. малика дид ки фарри шоҳӣ аз ҷабини қаландар ҳувайдост. таркиби аҷабе дорад. аз паси парда гуфт:
ای қаландари жандапӯш, чаро зарро намегирӣ, ки дар вақти ҳоҷат туро ба кор ояд? Шаҳзода гуфт: эй малика, зар дар кори ман нест. Чандин хазоин дорам ва зару хазинаро гузошта омадаам ва ман подшоҳзодаи Хоразмам. Малика гуфт: эй шоҳзода, чаро набошад либоси қаландарӣ пӯшида худро ба сурати гадоён кардаӣ? Шаҳзода гуфт: эй маликаи ҳусн, сурати шумо инчунин савдоро бар сари ман андохта ва аз ақлу ҳуш бегона кардааст. дар ишқи ту ман ҷону дилам бохтаам, аз баҳри фисол сар фидо сохтаам. дорам чу умед баски аз пардаи ғайб, шояд ки муроди ман диҳад холиқи раб. Шаҳзода боз гуфт: эй малика, муштоқи рӯи ту шуда аз тамоми лаззати дунё ва ҷони худ гузаштаам. ихтиёр мард турост, ҳар чӣ донӣ бикун. малика сар дар ҷайби тафаккур фурӯ бурда, баъд аз соате сар бардошта гуфт: эй ҷавони сода, аз ин хаёли маҳол даргузар ва худро мубтало ба меҳнатҳову балоҳо масоз. агар бод шавӣ, ба гарди ман нарасӣ. дар расидани ту бар мо аз ҷумлаи маҳолот аст. шаҳзода гуфт: эй малика, дар роҳи висоли ту ҷон хоҳам дод. малика гуфт: эй шаҳзода, агар дар ин хаёл камар баста бошӣ, чанд саволе дорам, ҷавоб гӯӣ. чӣ хуб ва ило номи маро бар забон наёрӣ? шаҳзода гуфт: миннатдорам ва аҳдест ки туро меҷӯям. малика боз давом дод: эй шаҳзода, ҷавоби 7 саволро ёбӣ, зиҳи саодати туст ва муҷиби халосӣ аз меҳнатҳо ва боиси некномӣ хоҳад буд. саволи аввал ин аст: як бор ҷамоли ёр дидан ҳавас аст, дар орзуи дубора бисёр кас аст. бархезу ҷӯяндаи ин қавлро дарёб. аввал киро дидааст ва бори дуюм чӣ чизро орзуи дидан дорад ва ҳамеша фарёд карда мегардад. чун ҷавоби ин саволро дарёбӣ, саволи дуюмро хоҳам гуфт. шаҳзода гуфт: ӯ дар куҷост? малика ҷавоб дод: агар донистаме, аз ту чаро пурсидаме? шаҳзода сар дар ҷайби тафаккур фурӯ бурда, баъд аз соате сари худро бардошт ва оҳи сард аз дили пурдард баркашиду гуфт: куҷо равам, аз кӣ пурсам? малика гуфт: эй шаҳзода, агар аз ҷавоби саволи мо оҷизӣ, дар ин ҷоҳо набошӣ ва ин хаёли мушкилро аз сари худ дур кун. шаҳзода гуфт: эй ҳар мижа дар дида сӯзан бе ту, ҳар мӯй синоне шуда дар тан бе ту. ман бе ту чӣ гуна бигзаронам ки ҷаҳон чун чашмаки сӯзанест бар ман бе ту. эй барно, дар ин шаҳр ба хаёли васли ту будан ғанимат аст ва агар ба доғи ғами ту бимирам ҳам, камоли сай ва саодат аст. духтар гуфт: эй шаҳзода, чунин каломи муҳмалро нагӯй, туро дар ин ҷоҳо нахоҳам гузошт. ва малика дарҳол фармуд: эй ҳоҷибон, ин туркбачаро аз ин шаҳр бадар кунед. ҳоҷибон хостанд ки шаҳзодаро аз шаҳр бадар кунанд. шаҳзода ба 100 тавалло ин байтро хонд: ҷоно ба доғи ҳаҷр дилам мубтало макун. якбора роҳи дӯстӣ аз ман раҳо макун. то пои ман кушода нагардад зибанди ишқ, дасти маро зи домани суҳбат ҷудо макун. эй барнои олам, бояд ки ин мискинро
чанд рӯзе муҳлат бидиҳӣ. сар дар биёбон ишқи ту гузошта ҷавоби саволи туро дарёбам. малика гуфт: ба ваъдаи ту чанд рӯз интизорӣ кашам? шаҳзода гуфт: 1 сол. хуб аст, ҷавоб дод малика ва дарҳол фармуд: эй ходимон, пораи зар ба ин қаландари саргардон бидиҳед. ходимон чунин карданд. шаҳзода аз хизмати малика баромада зор зор мегирист ва рӯ ба саҳро карда мерафт ва мегуфт: якбора зиман меҳр буридааст фалак, озори маро ба ҷон харидааст фалак. ё аввали меҳнат аст ё охири умр, зин гуна ки танг баркашидааст фалак. аз қабили шаҳзода ва акобирзодагон аз ҳар тараф омада ҳаваси ишқи маликаро мекарданд ва аз уҳдаи ҷавоби саволҳои малика баромада наметавонистанд ва боз мерафтанд ва дигар намеомаданд. алқисса шаҳзодаро ишқ рост буд ва дар ишқи худ собитқадам буд ва хонумони худро ба боди фано дода рӯ ба ҷониби биёбон карда мерафт. гузораш дар мулки Яман афтод. расида дар зери дарахте биншаст ва ба он дарахт такякунон рӯ ба осмон карда зор зор мегирист: ғами замона хӯрам ё фироқи ёр кашам, ба тоқате ки надорам кадом бор кашам, на дасти сабр ки дар остини ақл барам, на пои ақл ки дар домани қарор кашам. қазоро гузори ҳотам дар ҳамон ҷо афтод. дид ки ҷавони соҳибҷамоле фарри шоҳӣ аз чини ӯ ҳувайдо зор зор чун абри навбаҳор мегиряд. оҳи дилсӯзи шаҳзода ба дили ҳотам таъсир кард ва ҳотамро раҳме бар ҳоли ӯ омад ва пурсид: эй ҷавон, туро чӣ мушкиле пеш омадааст ки ин ҳама нолаву зорӣ мекунӣ? шаҳзода дид ки ҷавони хушрӯе рӯ ба мисли офтоби ховар ба сари ӯ истодааст. фарри шоҳӣ аз чини ӯ ҳувайдо, таковари арабӣ дар зери пой, либоси шоҳона дар бар, саропо ба зару ҷавоҳир ғота хӯрда, акнун хати ресмонӣ ба гирди орази чун моҳаш дамидааст. шаҳзода гуфт: эй Барно, чӣ гӯям аз саргузашти худ ба гуфтан рост намеояд. ҳотам гуфт: эй ҷавон, хотири маҳзуни худро ҷамъ дор ва ҳар кори душвору мушкили пешомадаи туро Худои таоло осон хоҳад кард. акнун рози худро бар ман бигӯй. шояд ҳамаи мушкилиҳои туро сабаб шуда осон мекарда бошам. агар аз дунё дар кор аст, аз ваҷҳи дунё туро мустағнӣ ва бениёз гардонам ва агар маъшуқа дорӣ, туро ба маъшуқаат восил гардонам. шаҳзода гуфт: эй Барно, офарин бод бар ҳимату бар эътиқоди ту. алқисса шаҳзода сурати маликаро аз бағали худ бароварда ба дасти ҳотам доду гуфт: соҳиби ин сурат маро дар ин савдо андохтааст. ҳотам дид ки инчунин сурату шакл ба ҳеҷ зоте нахоҳад буд, гуфт: эй ҷавон, хотирро ҷамъ дор, дар ин боб бо ту ҳамроҳӣ карда ба маъшуқаат восил гардонам. шаҳзода гуфт: эй Барно, он маъшуқа ҷавоби 7 саволро аз ман талабидааст ва ман аз ҷавоби саволҳои ӯ оҷиз омада ин ҳама нолаву зорӣ мекунам. алқисса шаҳзодаро ҳотам дар хонаи худ бурда, либоси шоҳона пӯшонида
ва муддати 3 рӯз ҷашне ба рӯи шоҳзода ороста ва эъзозу икроми бисёре намуд. рӯзи 4 ҳотам гуфт: эй шаҳзода, акнун дар пайи ҷавоби саволи малика кушида мушкили шуморо осон гардонем. шаҳзода гуфт: эй барно, ихтиёр бар шумост. дар ҳол ҳотам мулозимони худро талабида гуфт: эй ходимон, бо ҳамроҳии ин ҷавон дар пайи коре меравам. бояд мусофирону мискинонро обу таом дода аз ҳар ваҷҳ мустағнӣ ва бениёз гардонед ва дар бораи ҷамъи халқҳо муруввату шафқат намоед ва рафтани маро ба касе изҳор накунед. мулозимон гуфтанд: фармонбардорем. алқисса ҳотам бо шаҳзода аз яман баромада ба ҷониби шаҳри ҳуснобод равона шуданд. баъд аз муддати мадиде манзилу мароҳил тай карда ба шаҳри ҳуснобод расиданд. бехост шаҳзода дасти ҳотамро гирифта ба дари боргоҳи малика овард. мулозимон ба арзи малика расониданд. ду ҷавони соҳибҷамол ба дари боргоҳ омада истоданд. малика фармуд: ҳар дуи онҳоро дар назди ман биёред. ҳоҷибон ҳар дуи онҳоро ба хизмати малика расониданд. малика дид ки осори шоҳӣ ва чини эшон ҳувайдо либоси шоҳаншоҳӣ дар бари ҳарду доранд. малика пурсид: эй ҷавонон, ба чӣ матлаб дар ин ҷо қадам овардаед? ҳотам гуфт: эй маликаи ҳусн, ҷамолу авсофу ҳамидаи туро шунида омадем ва бо моён аҳду паймон намо ва рӯи рӯҳафзои худро бар моён як бор бинамо. малика аз ин гуфтори ҳотам хандаи аҷибе карда гуфт: аҷаб ҷавонони содадил буданд. ҳеҷ аврат рӯи худро беузр ба номаҳрам нишон додааст ки ман бинамоям. ҳотам аз ин гуфтори дилсӯзи малика ҳиҷолатманд шуда сар дар ҷайби тафаккур фурӯ бурд. баъд аз соате сари худро боло карда гуфт: эй маликаи олам, бояд ки 7 саволи худро аз ин бекасон пурсӣ. шояд ки саволҳоятро ҷавоб гуфта ба муроди худҳо бирасем. малика гуфт: хуб аст. боз ҳотам гуфт: эй малика, бояд ки чанде аз мӯътабарони ин шаҳрро дар ин мақом ҳозир созӣ ва дар назди онҳо аҳду паймон ба ҷо орӣ, то он ки меҳнату ранҷи ин бечорагон барабас ва зоя нашавад. малика қабул кардам гуфта дар ҳол чанде аз ҳоҷибонро фармуд ки рафта сарҳангон яъне сарлашкарон ва мӯътабарони ин шаҳрро дар ин ҷо ҳозир созанд. алқисса ҳоҷибон рафта сарлашкарону мӯътабарони шаҳрро ба хизмати малика оварданд. малика дар ҳузури сарлашкарону мӯътабарони худ аҳду паймон карда ҳотамро хотирҷамъ сохт. билохир ҳотам гуфт: эй малика, акнун саволи худро бигӯ. малика гуфт: савол ин аст: як бор ҷамоли ёр дидан ҳавас аст, дар орзуи дубора бисёр кас аст. ва гуфт: эй ҳотам, гӯяндаи ин гуфтор дар куҷост, чӣ дидааст ва дуюмбора чӣ орзу дорад? бояд ки аз ҳақиқати кори вай маро огоҳ гардонӣ. саволи дуюм низ баъдан хоҳам гуфт.